28 декабри соли 2024 президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намуданд ки дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва бо дар назардошти ҳадафи гузошташуда барои фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. Бо мақсади амалӣ намудани дастурҳои дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ироа гардида, соҳибкорони ноҳияи Данғара худи ҳамин рӯз сохтмони 5 муассисаи томактабӣ ва 3 маркази саломатиро бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯи талаботи аҳолӣ оғоз намуданд. Сохтмони бинои Кӯдакистони замонавӣ дар ноҳияи Данғара дар ҷамоати Корез деҳаи Рахшонзамин корҳо оғоз ёфтанд. ҷаноби олӣ дар паёми худ таъкид карда гуфта гузаштанд дар ҳар ноҳия дар ҳар маҳалла ҳамин хел кӯдакистонҳо сохта шаванд. ҳаминро соҳибкорони ватандӯсти ҳамин ноҳия иқдом гирифтанд ки ҳамин сохтмонро бо сифати аъло сохта ва истифода диҳанд. ҳамзамон дар шафати ҳамин бинои таваллудхонаи замонавӣ дуошёна бунёд карда мешавад ва кор дар ин ҷо оғоз шудааст. соҳибкорони ноҳияи Данғара тасмим гирифтанд ки то таҷлили ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар тамоми минтақаҳои аҳолинишин дар маҷмӯъ 12 муассисаи томактабии замонавиро барои 3600 кӯдак бунёд намоянд. ҳоло дар ноҳия ба ифтихори ин санаи муҳим дар 72 иншооти таъйиноти гуногун корҳо идома дорад. мувофиқи лоиҳа дар деҳаи Рахшонзамин бинои дуошёнаи Кӯдакистон бо шароити муосир ва риояи қоидаҳои меъмориву сохтмонӣ бунёд гардида барои таълиму тарбияи кӯдакон шароити беҳтар фароҳам оварда мешавад. ҳоло корҳои сохтмонӣ бо ҷалби коргарони маҳаллӣ ва истифодаи техникаву механизмҳои соҳавӣ шабонарӯзӣ вусъат дода шуда, соҳибкорон талош доранд ки то таҷлили ҷашни истиқлолияти давлатӣ иншоотро бо сифати баланд сохта ба истифода супоранд. сипосгузор аз он ҳастам ки дар деҳаи мо ду иншооти нав оғоз гардид. яке таваллудхона ва дигаре боғчаи кӯдакон барои 200 нафар. таваҷҷӯҳи ҷаноби олӣ нисбат ба соҳаи маориф хеле ҷиддӣ буд. пешвои миллат бори дигар боз огоҳ намуд ки сохтмони мактабу боғчаҳо барои сокинон хеле заруранд. ин корро ба ҷавонмардони бонангу номуси миллат пешниҳод намуд ва саҳми соҳибкорон дар ин ҷо хеле ҷиддӣ аст. дар деҳаи мо то имрӯз сохтмони чунин иншоотҳо набуданд, махсусан боғча. тӯли чанд рӯз аст ки дар ин ҷо сохтани иншоот оғоз гардид. вақте кӯдакон аз ноҳия ба деҳа меоянд, вақте ки дар боғча тарбия ёфтаанд, бо онҳо кор кардан бисёр осон аст. вақте ки аз деҳа ба мактаб меоянд душвортар, чунки тарбия дар боғча кори омӯзгорро боз осонтар мегардонад. бинои муассисаи томактабӣ дар шафати роҳи мошингарди деҳоти Пушинг, Корез бо тарҳи муосир ки дар он синфхонаҳои барҳавои омӯзишӣ, хобгоҳ, ошхона, ҳуҷраҳои корӣ ва дигар иншооти ёрирасон пешбинӣ шудааст, бунёд гардида баъд аз мавриди истифода қарор гирифтани он 300 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешавад. дар ноҳияи Данғара ба рушди фаъолияти бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорон афзалияти бештар дода мешавад. дар ҳамин замина дар ҷамоати шаҳраки ноҳияи Данғара ҳамзамон корҳои лоиҳакашӣ ва сохтмонӣ дар ду иншооти томактабӣ оғоз гардид ки барои дар оянда ба таълиму тарбия фаро гирифтани 600 нафар кӯдак пешбинӣ шудааст. мо соҳибкорон баъд аз муроҷиати паёми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон мо тасмим гирифтем ки дар зодгоҳи худ дар ноҳияи Данғара як муассисаи томактабӣ барои 300 нафар ба истифода диҳем. тибқи лоиҳа ҳар ду иншооти Кӯдакистон дуошёна буда, дар он барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакон шароити муосир фароҳам оварда мешавад. бунёди муассисаҳои томактабӣ ва таъмини шароити хуби таълиму тарбия дар онҳо дар оянда натиҷаҳоро барои ба камол расонидани насли донишманду тавоно ва пешрафти соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ афзун мегардонад. дар партаи дастур сипоришҳои асосгоҳи сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мо соҳибкорони ноҳияи Данғара иқдом гирифтем ки дар маркази ноҳияи Данғара муассисаи нави томактабӣ барои 300 нафар кӯдак бунёд намоем.
бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созанда ва бунёдкоронаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, соҳибкорони бонангу бономуси ноҳияи Данғара ҳамзамон барои бунёди боз 3 бинои нави маркази саломатӣ иқдом гирифтанд. аллакай кор дар иншооти сохташаванда аз ҷумла марказҳои саломатӣ ки дар он тамоми шароит барои кормандони соҳаи тиб фароҳам оварда мешавад оғоз гардиданд. мувофиқи нақшаҳои нави корҳои ободонӣ дар деҳаи Рахшонзамин, деҳаи Раҳмониён ва деҳаи Корез, марказҳои нави саломатӣ 2 ва 3 ошёна ба талаботи замони муосир бунёд карда шуда, дар ошёнаи якум ва дуюми ҳар як бино тибқи лоиҳа 15 ҳуҷраи корӣ барои табибон ва 16 ҳуҷраи дигар аз ҷумла ҳуҷраи доругузаронӣ, ҳуҷраи табиби дандон, ҳуҷраи табиби оилавӣ ва ҳуҷраҳои физиотерапевтӣ ба нақша гирифта шудааст. аз азму ирода ва кору рафтори ҳар яке аз ин ҷавонмардони тарбиятдидаи замони соҳиби истиқлол бармеояд ки онҳо дар амал сидқан ватани худро дӯст медоранд ва барои фардои дурахшони он саъй доранд. чунин лоиҳа дар деҳаи корези ҷамоати деҳоти Корез бинои маркази саломатӣ 2 ошёна бо тамоми ҳуҷраҳои дорugузаронӣ, ҳуҷраҳои таваллуд, ҳуҷраҳои корӣ бунёд мешавад. иншооти мазкур дар рӯзҳои таҷлили ҷашни 35-солагии соҳияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба истифода дода мешавад. бо дар назардошти афзоиши шумораи аҳолӣ бо дастгирии соҳибкорон бунёди иншооти иҷтимоиву хизматрасонӣ дар шаҳрак ва деҳоти ноҳия ба нақша гирифта шудааст. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як шаҳрванди худогоҳу ватандӯст дастурамали муҳимест ки амалисозии он ба рушди минбаъдаи ҳаёти иҷтимоиву иқтисодӣ замина мегузорад. дар ин замина ғайр аз он ки ҳоло дар 17 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаи томактабӣ корҳои сохтмонӣ идома дорад, ҳамзамон дар маҳаллаи 4 ҷамоати шаҳраки ноҳияи Данғара сохтмони боз як муассисаи нави таълимӣ оғоз гардид. бинои муассисаи нави таълимӣ бо назардошти толору майдончаи варзишӣ 3 ошёна сохта шуда, дар он барои 1280 хонанда дар 2 баст шароити хуби корӣ ва таълимӣ фароҳам оварда мешавад. баъди паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар бораи ободонию бунёди муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ки барои баланд кардани сатҳи дониши хонандагон ва ободӣ дар ҳар маҳаллаҳо ки гуфта гузаштанд, аллакай соҳибкорони ноҳияи Данғара тасмим гирифтанд ки дар маҳаллаи 4 бунёди як муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ ба нақша гирифта шудааст. сохтмончиҳо аллакай нақшаҳои таррезии худшона омада ба нақша гирифта истоданд. ҳар як муассисаҳои таълиме ки дар ҳар маҳаллаҳое ки ҷойгир мешаванд, хубиш дар ин аст ки наздиктар мешаванд. дар ноҳияи Данғара аз 222 иншооти таъйиноташ гуногуни ҷашнӣ то имрӯз 120 иншоот ба истифода дода шуда, ҳоло корҳои сохтмонӣ дар беш аз 70 иншоот идома дорад ки беш аз 4000 нафар дар онҳо кор мекунанд. аз ҷумла сохтмони бинои нави муассисаи таълимии 4 ошёна барои 3000 хонанда дар 2 баст дар шаҳраки ноҳияи Данғара, сохтмони мактаби замонавӣ барои 2160 хонанда дар 2 баст дар деҳаи Рахшонзамин ва сохтмони бинои муассисаи нави таълимӣ барои 2000 хонанда дар 2 баст дар деҳаи Пушинги ноҳияи Данғара бо суръату сифати баланд идома дорад ки айни ҳол дар онҳо наздики 300 нафар сокини маҳаллӣ бо кор таъминанд ва вобаста ба ҳаҷми корҳои иҷрошуда маоши баланд мегиранд. то соли 2017 ба дигар давлатҳо мерафтам. аз 2017 инҷониб кӯшиш мекунем ки дар ҳамин ватани худамон дар назди фарзандонмон ки кор кунем ва давоми 4 моҳ аст ки ман зиёда аз 30,000 сомонӣ маош гирифтаам. ошёнаи якуми ҳамин бино ба анҷом расидааст ва ошёнаи дуюм низ қариб ки ба анҷом расида истодааст. дар долони ҳамин ошёна арматурбандӣ идома дорад ва миннатдории худро бар пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ ва бар кулли соҳибкорон мерасонем ва кӯшиш мекунем ки корро бо сифати аъло ба анҷом расонем. кори мо бисёр ҳам хуб аст, маошмон ҳам низ хуб аст. дар назди хона, дар назди оилаамон ба маоши баланд кор мекунем.
сохтмони мактаби замонавӣ дар деҳаи рахшонзамин бо саҳми соҳибкорон моҳи октябри соли 2024 яъне 4 моҳ қабл оғоз гардида то ин муддат бо ҷалби 80 нафар коргар ва техникаҳои соҳавӣ корҳои сохтмонӣ дар ошёнаи якуми бино ба анҷом расида, ҳоло корҳо дар дигар қисматҳои иншоот идома дода мешавад. коргарон ва мутахассисон ин шабу рӯз талош намуда истоданд ки сохтмони мактаби навро бо сифати баланд ва то оғози соли нави таҳсил ба анҷом расонанд. ман ғоибов аслан муҳандиси сохтмони мактаби деҳаи рахшонзамин ки барои 1080 нафар хонанда дар як баст мебошад, мо моҳи сентябри соли 2024 корро оғоз кардем. мо дар муҳлати 5 моҳ корҳои дуюм ошёнаи биноро ба анҷом расонда истодаем. корҳо айни замон ба хобондани плитаҳо ва балкаҳои бетонӣ рафта истода аст. дар шаҳраки данғара низ бо ҷалби 80 нафар корҳои сохтмонӣ дар муассисаи таълимӣ ки барои 3000 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст вусъат дорад. азму талоши соҳибкорон ба он равона гардидааст ки иншоот бо сифати баланд бунёд гардад ва садсолаҳо ба мардум хизмат намояд. сохтмони мо аз 4 ошёна иборат буда мо аз моҳи ноябр корро шурӯъ кардем ва ин ҷониб омодагии болопӯшои дуюм корҳо рафта истодааст ва мактаб аз 4 ошёна иборат буда барои 1500 нафар дар як бас пешбинӣ шудааст. тибқи лоиҳа мактаб аз 4 ошёна иборат буда дар якум ошёна толори варзишӣ, дар қабати дуюм маҷлисгоҳ ва дар поён ошхонаи алоҳида ва ҳамзамон майдончаи варзишӣ бунёд карда мешавад. миннатдории худро изҳор мекунем ки барои қариб ки дар ин ҷо 80 нафар нерӯи корӣ бо ҷои кор таъмин шуда. аллакай дар муддати 3 моҳ корҳои бетонрезии таҳкурсии бино пурра ба анҷом расонида шуда, корҳо дар ошӯнаи якум идома дорад. муддати 3 моҳ шуда дар ин ҷо кор мекунем, маошҳои хуб мегирем. 8 то 10 ҳазор маош мегирем. миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонем ки ҳамхел сохтмонро ташкил кардем, бо ҷои кор таъмин шудем ва маоши баланд мегирем. деҳаи пушинг бо бунёди иншооти муосир боғу гулгашт солтосол симои худро дигар мекунад. соҳибкорон бо азму иродаи қавӣ сиёсати пешгирифтаи роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дастҷамъона ҷонибдорӣ намуда ба хотири таҷлили сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои ободониро вусъат медиҳанд. ҳоло дар деҳаи пушинг корҳои сохтмонӣ дар 5 иншооти таъйиноти гуногун идома дорад ки дар онҳо зиёда аз 200 коргарон аз деҳаҳои ғиҷовак, алиҷон, ғарғара ва дигар деҳаҳои атроф бо ҷои кор таъмин ҳастанд. сохтмони бинои муассисаи нави таълимӣ барои 2000 нафар хонанда дар ду баст, сохтмони ду бинои муассисаи томактабӣ барои 600 кӯдак, бинои қасри фарҳанг ва бинои ҷамоати деҳоти пушинг аз ҷумлаи иншооти сохташаванда ба ҳисоб мераванд ки кор дар ин ҷо вобаста аз рӯзҳои офтобии фасли зимистон бо сифати баланд идома дорад. вақте ба чунин манзараву корзор менигарем, бевосита эҳсоси баландӣ ва тандурустии ҷавонони имрӯза дар сухан не, дар амал пеши назар ҷилвагар мешавад. сохтмони бинои мактаб бинобар афзоиш ёфтани шумораи аҳолӣ дуошёна бунёд гардида ояндаи наздик барои насли ҷавон шароити хуби таълим фароҳам оварда мешавад. танҳо дар иншооти мазкур беш аз 60 нафар бо кор таъмин ҳастанд ки маоши моҳонаи ҳар як нафар аз рӯи ҳаҷми кор аз 5000 то 8000 сомониро ташкил медиҳад. ман Сафаров Зафар аз деҳаи Алиҷон тӯли 3 моҳ мешавад амҷода кор мекунем дар мактаб. ба маоши нағз 7 то 8000 сомон маоши нағз мегирем. мо дигар зарурат надорем ва дигар давлатҳо биравем кор кунем. миннатдории худро ба пешвои миллат мерасонем. корҳои сохтмонӣ дар деҳаи пушинги ноҳияи Данғара аз моҳи ноябри соли гузашта оғоз намуда инак то ба ҳол мо дар ошёнаи дуюм қарор дорем. сохтмон дорои 60 нафар коргар иборат буда ки онҳо бо маоши сайри вақтӣ таъмин мебошанд. маҳз талошу заҳмат ва дастгириву ҳидоятҳои роҳбари давлат имконият фароҳам сохт ки ин гӯшаи ватан бо бунёди иншооти таъйиноти гуногун рӯзторӯз ободу зебо мегардад. мактаб мувофиқи тарҳ дуошёна бо синфхонаҳои барҳавои таълимӣ, толору майдончаҳои варзишӣ, маҷлисгоҳ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон сохта шуда барои сокинон хоса насли ҷавони деҳа шароити хуби таълимӣ фароҳам оварда мешавад.
موافق پیام جناب عالی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جوانمردای دهه پوشینگ با آر و ناموس امروز تقدیم گرفتند که در دیگه خود برای آبادانی دیار یک چند تا انشاءات بسازند. از آن جمله در دهه پوشینگ 5 تا انشاءات ادامه دارد. مکتب تحصیلات همگانی برای 1080 نفر، قصر فرهنگ، دهه جماعت پوشینگ 2 تا باغچه تا مکتبی ادامه دارد. شکرانه جناب عالی که این شرایط ها را با ما فراهم آورده است. جوانان با ننگ و ناموس امروز برای دیار خود حرکت کرده ایستاده است. در دهه پوشینگ همزمان با جانبداری از سیاست معارف پرورانه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب صاحبکاران وطن دوست 2 بینای نوی مؤسسه تا مکتبی بنیاد گردیده ایستاده است که تا این وقت چنین انشاءات در دهه موجود نبود. بعد از مورد استفاده قرار دادن هر دو انشاءات در مجموع 600 نفر کودک می توانند به تعلیم و تربیت فرا گرفته شوند. در مدت 4 ماه کارهای ساختمانی در آشیانه یکم کودکستان پورا به انجام رسیده. در آشیانه دوم بینا کارهای ساختمانی با جلب 25 نفر کارگر ادامه دارد. طول 4 ماه می شود که ساختمان کودکستان تا مکتبی را ادامه داده ایستادیم. در مدت 1 ماه از 8000 تا 10000 سومون کار میکنیم. ما منتظریم از پیشوای ملت که چنین ساختمان‌ها را ادامه داده ایستاده است. ما با دیگر دولت‌ها نرفته در همین دهه خودمون در نزد خانه‌مون زندگی خود را به پیش میبریم. بهسازی صفت خدمترسانی به اهالی و تامین شرایط خوب کاری برای خدمتچیان دولتی در مرکز توجه قرار داشته. در این سمت پیوسته از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تدبیرهای ضروری عملی کرده می شود. در این زمینه در دهه پوشینگ همچنین ساختمان بینای جماعت دهات پوشینگ ادامه دارد که در اینجا کار با صفت بلند رفته ایستاده است. با سهم صاحبکاران و جلب 20 نفر کارگران محلی کارهای ساختمانی در آشیانه دوم بینای جماعت پورا به انجام رسانده شده. موافق طرح آینده در اینجا تمام شرایط برای کارمندان فراهم آورده می شود. من مهندس ساختمان بینای جماعت دهات پوشینگ طول 4 ماه می شود که در این ساختمان بینای جماعت کار و فعالیت داریم. ساختمان ما از 2 آشیانه عبارت بوده. یکم آشیانه 8 حجره کاری و در دوم آشیانه 4 حجره کاری و یک زل کلونی برای مجلس جماعت می باشد. ما کوشش میکنیم که ساختمان خود را در کوتاه‌ترین مدت با صفت اعلی و در جشن استقلالیت ساخته و استفاده دهیم. بنیاد و برقرارسازی انشاءات ساحه فرهنگ و در این زمینه آماده کردن جوانان در ساحه صنعت و موسیقی از جمله هدفهای مهم است که توجه رهبر دولت در این سمت بیشتر می باشد. در همین دایره حالا در دهه پوشینگ بینای نوی قصر فرهنگ بنیاد می گردد که در ساختمان آن 25 نفر ساکن محلی با کار تامین هستند. در اساس لایحه در بینای قصر فرهنگ برای گذراندن چورابین‌های فرهنگی 350 جای نشست و بنیاد کتابخانه، حجره‌های کاری، آشخانه و دیگر انشاءات به نقشه گرفته شده. تا این وقت کارهای زیادی ساختمانی در انشاءات مذکور به انجام رسانده شده است. اجرای سریوقتی نشان دهنده‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان که فراگیر سمت‌های اساسی سیاست داخلی و خارجی می باشد از هر یک ساکن وطن دوست کشور مسئولیت بلند را تقاضا می کند. از این رو صاحبکاران ناحیه دنغره در عملی ساختن سیاست سازنده پیشوای معظم ملت، مکتب صداقت و باوری برای فردای درخشان، تامین زندگی شایسته برای نسل امروز و فردا و در سمت احساس بلندی خویشتن‌شناسی و خودآگاهی و تندرستی و رعیت پروری نمونه عبرت گردیدند. زویرشای تقویمراد معروفی عبدالله، ناحیه دنغره، اخبار.